هر شخصیتی که سرکشی میکنه از رفتن به شعبه های محلی زیست خطانه به قید بگیرین. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷа. Тамошобинони азиз, хеле ки шумо бисёре аз нафарҳо хоҳиш карда будем дар комментарияҳо нависондем ки дар ҳар барномае ки пешниҳод мегардонӣ, дар аввали барномаҳо қурби асъора пешниҳоди ҳама бигардон ва мо тасмим гирифтем ки то ҳадди имкон ҳамарӯза қурби асъора дар аввали видеоҳо ба шумо пешниҳод бигардонем. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба соф савдо муроҷиат намоед. доруҳо доставка низ карда мешаванд. рақамҳо дар рӯи экран. аз номи Юристиҷа муроҷиат кунед, тахфиф дорад. бо соф савдо бошед. офиси соф савдо дар Питер ва Москва. бонки миллии ҷумҳурии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ эълон кард ки тибқи он пули аврупоӣ ва русӣ боз каме боло рафт. арзиши 1000 рубли русӣ барои имрӯз 156 сомонира дар бар мегирад ва арзиши доллар боша дар имрӯз 1132 сомонира дар бар мегирад. арзиши евро боша мутобиқи ахбороти бонки миллии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз 1380 сомону 47 дирама дар бар мегирад. тамошобинони азиз, мо кӯшиш мекунем ки ҳамарӯза кӯтоҳ карда қурби асъора ба шумо пешниҳод бигардонем ва мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ оиди шарти вуруди муҳоҷирон ба Федератсияи Россия осону ваксинагирӣ алайҳи беморӣ ҳатмӣ мешавад. яъне ки муҳоҷирони меҳнатӣ барои ворид шудан ба Федератсияи Россия шартҳош осонтар мешавад ва ҳар шахсияте ки беморирам агар надошта бошад, вай ваксина бояд бигзарад. муҳоҷирон дар сохтмонҳо лозим ҳастанд. барои онҳо шарти вуруд ба Федератсияи Россия сода мешавад ва ҳамзамон эмгузаронии ҳатмӣ алайҳи беморӣ роҳандозӣ мешавад. ин изҳоротро ёрдамчии сарвазири Федератсияи Россия Марад дар мусоҳиба бо Тина баён доштааст. ба гуфтаи онҳо қайд кардагиянд ки то айни ҳол дар Федератсияи Россия қувваи корӣ намерасад ва шаҳрвандони хориҷӣ дар сохтмонҳои Федератсияи Россия то 12 соат кору фаъолият мекунанд ва музди маоша ки дастрас мекунанд аз 30,000 то 40,000 рубл ва то 60,000 рубл дар бар мегирад. дар ҳоле ки чунин шароити маблағ шаҳрвандои дохилии Федератсияи Россияро қонеъ карда наметавонад. қаблан раиси ҷумҳурии Федератсияи Россия Владимир Путин зимни як форуму иқтисодӣ дар шаҳри Санкт-Петербург изҳор дошт ки системаи ҳатмии пулакии эмгузаронӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ таҳия карда шавад. ва акнун комментарияҳое ки равон кардем, савол нависондем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунен то ба саволотон ҷавоб бигирем. як кас нависае ки ака 10 бор шуд менависам ответ наметаҳем саволонда. шумо гуфтем ки проделит кардан накада будиян ку мо чанд ҷора пурсидем, гуфтесан накадиян. ҳоли бародари азиз, ман ягон видеомда нагуфтам ки регистратсия кардана ё ки бе патент гаштана Федератсияи Россия проделит кардагия. та ҳамун видеои мара биги ма дар рӯи кима дар киҷо гуфтам. ман ахирон барои ки видео кардагиям таъкид карда гуфтагиям ба ҳамаи ҳами муҳоҷирои меҳнатие ки ғайриқонунӣ қарор доранд. ман гуфтагиям ки бирен ба шӯъбаҳои маҳаллии зисти хитона ба қайд бигирен, ба ФМС бирен, агар ҳуҷҷат дошта бошен ҳуҷҷатотонро пешниҳод кунед. дар ҳоле ки ҳар шахсияте ки саркашӣ мекунад аз рафтан бо тариқи автоматӣ дар рӯйхати шахсиятҳое ки депортшон кунанд бояд дар ҳамун рӯйхат ворид мешаванд. таҷик тиҷей нависае, аз Тоҷикистон ба Қазоқистон билет чанд боша? илтимос ответ биден. аз Тоҷикистон ба Қазоқистон билет 5500 сомона дар бар мегирад айни ҳол. акула нависае, билет харем ай Россия, ба Россия омадан ягон кас гирифтааст билетам хеле. мутаассифона намешавад билет харида, чунки ширкатҳо иҷоза додагӣ нестанд ҳамин чиза ва мо чандин боро гуфтагием дар барномаҳои хидмон. агар ҳар касе ки бо тариқи электронӣ харидорӣ карда боша аз Россия барои шаҳрванди тоҷика ки вай ба Федератсияи Россия сафар кунад, дар комментария бинависонед
ки харидорӣ кардагиай ва кай харидорӣ кардагиай. Чунки ягон ширкате ки аз Тоҷикистон ба Россия шаҳравандоро интиқол метиҳанд, иҷозат додагӣ нестанд ки аз Россия чиптаҳоро харидорӣ кунанд.